салом алейкум дӯстон, чӣ хеле ки мо медонем таи 2 рӯз мешавад ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ оиди низое ки дар хоруқ рафта истодааст, овозаҳову дигар хабарҳо интишор мешаванд. ман мехоҳам як чизро қайд кунам ки набояд ки мо ба ҳар гуна хабару ба ҳар гуна иғвоангезию дигар чизҳое ки нашр мешаванд дода шавем, яъне бовар кунем. ман ба ҳамон бародароне ки дар хоруқ қарор доранд як чизро гуфтани ҳастам ки яъне вақте ки мо дар як мамлакат, дар як кишвар зиндагӣ мекунем, набояд ки аз қонун, аз фармон ва дигар масъалаҳое ки дар кишвар ҷорӣ мешавад саркашӣ кунем. яъне ки мо шаҳрванди Тоҷикистон ҳастем, дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем. ин низоъ, ин иғвое ки имрӯз дар хоруқ рафта истодааст, як чизашро бояд мо ба назар гирем ки як иғвои кӯчак метавонад ба намин ободӣ, ба намин сулҳу озодие ки мо дорем халал ворид мекунад.